салом бинандагони хабар тиҷи, ман Набиҷон Юсупов бо шумо мешавам. дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Эмомалӣ Раҳмон таъкид кардааст, ки Тоҷикистон бо такя ба анъанаҳои накӯи дӯстиву ҳамҷаворӣ, ҷонибдорӣ, рушди ҳамкории мутақобилан судманд бо Қирғизистон мебошад. Эмомалӣ Раҳмон имрӯз дар шаҳри Ишқободи Туркманистон дар ҳошияи ҷаласаи навбатии шӯрои сарони давлатҳои аъзои иттиҳодии давлатҳои мустақил бо президенти ҷумҳурии Қирғизистон Сооронбой Жэйнбеков мулоқот кардааст. Бино ба гузориши китоботи раиси ҷумҳур, дар ҷараёни мулоқот ҷанбаҳои мубраи масъалаҳои ҳамкорӣ, ҷараёни татбиқи тавассуфоти қаблан ба дастомада ва дигар мавзӯъҳои робитаҳои ду кишвар баррасӣ кардааст. Тоҷикистону Қирғизистон дорои сардҳои умумӣ мебошанд ва ҷонибҳо ҷиҳати ҳалли ҳар чӣ зудтари масъалаҳои марбут ва сардҳои давлатӣ ибрози андеша карданд. Эмомалӣ Раҳмон таъкид кардааст, ки Тоҷикистон бо такя ба анъанаҳои накӯи дӯстиву ҳамҷаворӣ, ҷонибдорӣ, рушди ҳамкории мутақобилан судманд бо Қирғизистон мебошад. раиси ҷумҳур изҳори итмон кардааст, ки мулоқоти имрӯза барои ҳалли масъалаҳои мубрам, аз ҷумла ҷиҳати пешбурди музокирот дар мавриди муайян кардани хатти сарҳади давлати мусоидатӣ амиқ хоҳад кард. дар ин замина пешниҳод гардидааст, ки лоиҳаи мувофиқшуда байни давлатии созишномаи сарҳадӣ давлати Тоҷикистону Қирғизистон ба имзо расонда шавад ва ба ин роҳ имкон аст заминаҳои ҳуқуқӣ натиҷаи фаъолияти чандина солаи комиссияи муштарак мустаҳкам гардад. омадааст дар хабарнома мо, ки манбаъ афзуд, ки дар ҷараёни мулоқот ҳамчунин дигар масъалаҳои муҳим мавриди таваҷҷӯҳи ҷонибҳо баррасӣ карда шуд. дӯстони азиз, ин буд имрӯзаи видеои мо. шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? Жэйнбеков тезтар агар имзо кунад хеле хуб мешавад, дар сарҳадам оромӣ мешавад ва ин провокатсияҳо ҳамаш гум мешаванд. шумо чӣ фикр доред? тасдиқ мекунад ё не? албатта дар комментария нависед.